Якум мошини фурӯши Opel аз таҷикараван соли 2003, мотори 1.6 инжектор, коробкаш механика, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 280 000, нарх 54900 сомона бо савдо мешавад. соҳиб мегӯяд мошин айвагон гирифтагӣ, як дастгаштагӣ мегӯяд, гази евро 4 дар ҳолати хуб, техники қарор дорад, таксӣ нест мегӯяд. рақамҳои телефон 30 10 02 21. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дуюм мошини фурӯшӣ аз таҷикараван соли 2007, мотори 1.4, коробка механика, сӯзишвориш бензини холӣ, пробег 260 000, нарх 58 000 бо савдо мешавад. мошин вагоне мегӯяд, дар ҳолати хуби техники қарор дорад, камрасходаи кондитсионер дорад, кор мекунад. рақамҳои телефон 917 16 47 47. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ аз таҷикараван соли 2001, мотори 1.8, коробка механика, сӯзишвориш газ, бензин, нарх 58 000. соҳиб мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. рақамҳои телефон 553 55 0000. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ аз таҷикараван солиш 98 сол, мотори 1.6 простой, коробка механика, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 84 000, нарх 42 000. соҳиб мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳои телефон 928 18 72 77. мошин қарор дорад дар ҷабу расулов. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ аз таҷикараван 98 сол, мотори 1.6, коробкаш механика, сӯзишвориш газ, бензин, нарх 39 000 бо савдо мешавад. соҳиб мегӯяд мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, беруна камтар кор дорад. рақамҳои телефон 987 00 02 70. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ аз таҷикараван 99 сол, мотори 1.6, коробкаш механика, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 252 000, нарх 42 000 бо савдо мешавад. соҳиб мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад, 4 баллон нав, аккумулятор нав, ходовой нав, ҳуҷҷат дорад. мошин тоза мегӯяд. рақамҳои телефон 980 78 78 78. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ аз таҷи хеҷбек 99 сол, мотори 1.6 простой, коробкаш автомат, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 149 000, нарх 41 500 гуфтасе, охирон нархшай. соҳиб мегӯяд ягон камбудӣ надорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 баллони нав. рақамҳои телефон 30 07 96 08. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ аз таҷи хеҷбек соли 2001, мотори 1.6, коробкаш механика, сӯзишвориш газ, бензин, нархаш 50 000 бо савдо мешавад. соҳиб мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад, мультирул, дарош, электропакет,
рақамҳои телефон 929 73 94 44. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ аз Таҷихеҷбек 98 сол, мотори 1.616 катек, коробка механика, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 150 000, нарх 42 000 бо савдо мешавад. рақамҳои телефон 98 08 58 57. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ аз Таҷихеҷбек соли 2002, мотори 1.6 инжектор, коробкаш механика, сӯзишвориш бензини хӯлӣ, нарх 60 000 бо савдо мешавад, бо алишан мега мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш, 4 баллонаш созай, ҳуҷҷато то ноябрай. рақамҳои телефон 988 08 52 08. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. 11 мошини фурӯшӣ каравани Прастои 96 сол, мотори 1.6, коробка механика, сӯзишвориш бензини хӯлӣ, нарх 30 000 бо савдо мешавад. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, нав краска карда, задагӣ пусидагӣ надорад. рақамҳои телефон 937 79 94 93. мошин қарор дорад дар ёбон. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. 12 мошини фурӯшӣ каравани Прастои 93 сол, мотори 1.6 Прастои, коробка механика, сӯзишвориш газ, бензин, нарх 21 000. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад мега соҳибаш. рақамҳои телефон 96 44 76 74. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. 13 мошини фурӯшӣ каравани Прастои 96 сол, мотори 1.6 Прастои, коробкаш механика, сӯзишвориш газ, бензин, пробег 123 000, нарх 27 000 бо савдо мешавад. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, рама чашкош 100% навай мега. рақамҳои телефон 907 93 66 06. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо маълумот бештар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.